хароҷот доимо ҳаст, даромад доимо нест. шумо ҳеҷ ки парво надорад ки шумо кор ёфтед, кор наёфтед, шумо саломатитон ганда шуд, саломатитон хуб аст ё ганда аст, саломатитон шумо беиҷозат метиҳад кор кардан, наметиҳад. хароҷоти шумо доимӣ ҳаст сарфи назар. баъзе одамо саломатӣ надоранд, не ки хароҷоташ ҳаст. барои ҳамин қадар ина бояд ки дарк кунӣ. ҳамин чизҳо аз фаҳмиши молиявӣ пайдо мешавад. одам фаҳмиши молия набошад пайдо намешавад ин чизҳо. хароҷот доимо, даромад доимо нест. ҳеҷ ки гарантия наметавад шумо ки даромад шумо ба даромад пайдо мекунед, не ки хароҷот гарантирована ҳаст. ҳамон ҳунару илме ки бисёр одамо доштанд, ин уҷи панҷум. ҳунару илм, мисол пештартар чӣ хел буд? шумо мехондед мактаби миёна, мехондед мактаби олӣ, диплом мегирифтед, ҳамин диплом, ҳамон касбатон як солҳои 70-80 то 2000 як гарантия медод ки шумо зиндагитонро бурда метавонед. То есть маълумоти олӣ ин кафолат медод ки шумо зиндагитонро бурда метавонед. даромад мегиред ҳавайс, ҳозир не. ҳозир маълумоти олӣ кам. ҳозир маълумоти олӣ мегиред, ин гарантия наметавад шумо ба ки маълумоти олӣ шумо ба сифати зиндагии хуб месозад. гарантия нест. пур одамое ки маълумоти олӣ дораду бечораҳо ё кор намеёд, кор ёбатам ки муваффақ наметавад шудан, ё ки даромадам кунанд ки ҳамон даромаде мекарда ки сифати зиндагие ки мехоҳад сохтан наметавад.